ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони ҳамешагии канали Дали Рӯсел, хуш омадед ба канали мо. дар ҳамин аввали имзо мо якчандта мошинро аз ҳар як нуқтаи Торисton қабул кардем ба шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо хеле хона, мошин, замин, квартира, техника, компания, офис, аппаратура доред, метавонед сураташро ба ҳамроҳи маълумоташ равон кунем. мо дар видеои баъдин иншоалло рекламаш мекунем, шуморо фурӯхта метавонем бачаҳо азиз. аз ҳама шумо хоҳиш ҳамон лайкҳои бепула монен, ба канал подписатсия кунед, шуби аз навораи баъдина бохабар шавед. мо ҳар рӯза ҳар хел мошино пешниҳод мекунем барои шумо. дар комментария нависед бачаҳо азиз, ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай, мо ҳамонро ба навор мегирем, барои шумо пешниҳод мекунем, кори шуморо осон мекунем. якгара дастгирӣ мекунем, видеонаворро падилица мекунем, то охир тамошо кунем бачаҳо азиз. лабои хеле мошино мондагием. ҳама каса ба пеш мегзарем ба эълони мошинои рӯза. мегзарем ба якум эълони рӯза. Opel Vectra ки айни ҳол дар душанбе аст, бо нархи 33000 сомонӣ фурӯхта мешавад. солиш 97. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фақат як дард дорам мега, мошина мегирен, краскаш мекунен, баъд қонуну қоидааш хатм мешавад, мегири ҳай мекунӣ мегарди. вариантҳои алишӣ дорад, бо ягон карамани соз боша, агар мақсад иваз мекунем мошина мега. дорои 4 баллони 70-80%, аккумулятораш навай, документ дорад. хулоса ҳама тарафа қонун қоидаша. моторшам масъалаш бад нестай, тенҷи бадай. моторш 1.6 литр, коробкаш механика. солиш 97, сӯзишаш бензин газ бача азиз. ай касе ки мошина мехара, бо усто барава амхимода қайд кардан соҳиби мошин ки касое ки мошин харастен, агар мисол бовар накунед, усто қадбием мошина бигирем бирем. або занг занед, шах кунем. чаро ина ҳам масъала лайка бинен конкретни кадоме медорем, я лайкамон далши видеоро тамошо кунед. дуюм мошини фурӯшии Opel Vectra A дар душанбе аст, бо нархи 15000 сомонӣ, сӯзишориш танҳо гази холия бача азиз. ҳолати мошин бад нест, срочно сундар кора мега, моторша нав кардаган, як чашкаш варид дора, масалан мақсад як чашкаш варид доштааст, документаш бучидага харидор аниқ занг занам, боз муомила мекунем мега. хел қайд кардан ки вели харо занг назанем, зангават карда интересоват накунем бача аз мега, срочно харидор занг зана, чах кунем, бо муомила мекунем. солиш 99, моториш 1.6 литр, коробкаш механика. хайр рақамҳои соҳиби мошина мемонем дар ҳаминҷа 559 56 66 63. занг занед, нашоти нархи чах кунем. мошинча ҳолатиш хубай, дар кузов сидан. солиш 90, 15000 сомонӣ. оха пулам несте бача азиз. сеюм мошин дӯстон азиз, Mercedes Benz V124 ки дар комментария ман хонда бародар нависам, хел мошин монед. дар душанбе бо нархи 59000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳолати мошин бад нестай, конкретни, ҳама тарафа как вагонай. солиш 94, сӯзишбош дизел. моториш DVD автоматика. мошина мешини худаш мерава шерина. мошин тоза ҳай, бе камбудӣ ҳуҷҷатҳо 4 моҳи дига дорад. касе мехарад, номерош падарка гуфта будам, хел қайд кардан. масъалаи даруни мошин тоза хушик кушодай, қонуну қоидавӣ кардагиан. мошина мегири фақат айру 120 меши ҳай мекунӣ мераи мешаш. рақамҳои соҳиби мошина мемонем, занг занем, бо муомила кунем. мошинча дар душанбе аст. солиш 94, моториш 2 литр бача азиз. агар шумо хона доред, мошин, замин, квартира доред, сураташа бо ҳамроҳи маълумоташ бачаҳо равон кунем, мо иншоалло рекламаш мекунем, фурӯхта шумода мекунем. ина барои шумо Mercedes Benz. марвад занг занем, бо муомила кунем насот нархаш. чорум мошини фурӯшӣ бачаҳо азиз, ваз 2108 ки дар комментария бачаҳо мехостам барои шумо монда бина. дар душанбе бо нархи 10500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишориш бензин газ. соҳиби мошин мода қайд кардан ки мошин 100% ягон дард надорад, солша аниқ кардагӣ нестем. мақсад ки ҷанастагаи 95, лекин аниқ намедонем ки 95 ё 96. коробкаш механика, моториш 1.6 литр. соҳиби мошин акайлҷон мараман занг занед дар рақамҳои экранда 91 70 78 24. нашоти нархи бачаҳо чах кунен, бо муомила ҳам дора гуфтам. хулоса пулам мегирем, мерен болои капот да мемонен, баъд як ба як чах мекунем, мошина мегирем, мерем бача азиз. эълони панҷум, ваз 21099 дӯстон азиз, ёфтем дар душанбе бо нархи 9000 сомонӣ. ҳолати мошин хуб аст, аз рӯи видео дидестам, то заваки хушрӯай, моанака ай пеши дарги нест, мо дар равон мекунанд. чисторе ки мода қайд кардам, мошин мега хубай, тенҷай савдо мешавад бо нархи 9000 сомонӣ. солиш 2000 соле бача азиз.
خواهی باز زنگ زنین نشد نرخش معامله کنین از نام سلام رسونیم برادر ده انشاءالله با یک میشه ارزون میکنم و از 21999 در دوشنبه است. коробка механика моториш 1.5 литр солиш 2000 сол. рақами соҳиби мошина мебинем 91 20 50 25 занг занен муомила кунем. моро дастгирӣ кардана фаромӯш накунем бачаҳо азиз. ҳамон лайкҳоро масъалаша бинен. дар комментар нависед шумода ҳамон мошинои мо маъқула ё не. шашм эълон Daewoo Nexi бо нархи 19500 сомонӣ. мошин дар душанбе аст. моториш 1.6 литра, коробкаш механика, солиш 95 сол. хай мошинхаро занг занед дар ин рақамҳои рӯи экранда муомила кунед. мошин дар ҳолати хубай мегӯям моториш нав кардагай, коробкаш механикай. касе ки мехара бачаҳои азиз ҳамин номеракоша мега падаркаш мекунем. сафеди хушрӯ мошин. дарунаш тоза, 4 балони 80-90% дорои ҳуҷҷат. занг занен гуфтан боз муомила мекунем, маълумоти муфассала мегирем. Daewoo Nexi дар душанбе бачаҳои азиз. солиш 95. мошин дар тарафҳои Султони Кабир дар душанбе дар территорияи Султони Кабирай. хай боз занг занем мошинхаро рафта мошина гирем. рақамҳои соҳиби мошин 201 31 31 70. сидениёшам тозаи хушрӯай. даруни мошин кушодай. Nexi солҳои 95 бачаҳои азиз. занг занен мошина харен. мо дар як раҳмат бигем шиди бачаҳои азиз. мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. Toyota Camry дар ҳамон комментара бачаҳо мехостанд ки мошинаи камтар хеле нархи баландтар монем. ина барои шумо бо нархи 143000 сомонӣ Toyota Camry дар душанбе солиш 2011 сол. мошина мода қайд кардан ки европейский, тонировкаш солонай, мошин навай. тамоми проверкаи устуда тайёра мега. қонун қоида қатӣ дорои кондисионер, печка, хоб айробак, мультирул ҳама тарафай. хулоса ки аккумуляторшам нав, моториш нав. хай новая да хулоса пачкай 2011 сол. моториш 35 литр автоматика. хай бо касое ки мехарен хитон бо мефаҳмен чӣ хел муомила кунен. чахчах кунен қати соҳибиш нашоти нархош. даруни мошин тозаи хушрӯ кушод, дарош электропакет, салонаш кожаи хушрӯ мо муомила кунем хитон. портерхаро марамат барои шумо портер димондем. соҳибаш акай шаҳром дар душанбе бо нархи 95000 сомонӣ. мо комментарро хондем. як бародармон гуфтанд ки портер монен. ина барои шумо дӯстони азиз 2 дона портерай баъди бо як тага портер мондагем тамошо кунед. ҳарча ҳолатҳои мошина хубай. ҳам мошина як моҳ пеш гуфтанд аз вагон фуровардаган. солиш 2012 сол ширинад. бародармон акай шаҳром мода қайд кардан. ҳолати мошин тенҷи бадай навай хулоса бо нархи 95000 сомон фурӯхта мешавад. хай бо аз номи канали мо гап занед иншоалло бо ягон сумша арзон мекунам. кузовиш кушоди хушрӯай Hyundai Porter д бачаҳои азиз навай. зангза бо чахчахка нашоти нархаш. тамоми корбори хоҷагира мекунам бачаҳои азиз. барои тахтаву шифир кашидан беҳад удобне. савдо кардандам хубай. дигим Porter Hyundai Porter 1 дар душанбе бо нархи 65000 сомонӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри душанбе мебошад. хай бо занг занен нашоти нархаш чахчах кунен. рақамошам мебинед дар инҷа 939 22 11 76. муомила кунем мошинчаро бирем бигирем бачаҳои азиз. дар комментариё нависем бачаҳои азиз. мо дар видеои баъдина кадом мошинро зиёдтар монем барои шумо. мо комментариро мехонем, ҳамоношро зиёдтар ба навор мегирем. барои шумо пешниҳод мекунем бачаҳои азиз. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад бачаҳои азиз. то видеоҳои баъдина сарбаланду обод бошен. моро дастгирӣ кардана фаромӯш накунед бачаҳои азиз.
салом тамошобинони азиз, ба маълумоти шумо мерасонам ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. шумо замини ҳавлигӣ доред, аммо намедонед чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар, пас ба ин бародар муроҷиат кунед. барои шумо лоиҳаи дилхоҳ иншоотро тартиб медиҳад. бародар қайд карданд ки лоиҳаи шуморо аз ташхиси экспертизаи давлатӣ мегузаронад ва 100% кафолат медиҳад. рақамҳои ватсапи бародар дар рӯи экран ҳаст. марҳамат, муроҷиат намоед.